дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукрона ихтосозем хубем ва чӣ хеле ки дар иҷа дида истодед. Ман биринҷа дар об мондагиам мехоҳам дар иҷа ширбиринҷ кунам. Ман ширбиринҷа аввал дар об меҷӯшонам, камтарак обда меҷӯшонам. Биринҷа обуш ки қоқ шид, баъдан шира меандозам. Ҳамин хел обуш қоқ шид ва хостам ҳамин каструла санҷум, барое ки як-ду кас дар комментария навист ки ҳамиҳо мечаспанд. Бо дилам хавотир шуд, барои ҳамин хостам имрӯз бисанҷумша ва баҳри шумо пешкаш кардам ҳамин санҷиши худамам. ҳамин хел ширам андохтам. Дар иҷа мебинем ку буҷӯша баъди обуш қоқ шидан ку ҳамин шириш тайёр шидан чӣ хел мешавад. Ва дар иҷа ҳамин хел андохтам ва фикри ман ҳамиае ки дар кадом деге набошад бояд ҳамин қареби пухтанаш вақте ки ҷӯш омад бояд ки якҷоя кунӣ, омехта кунӣ, кофта бестӣ. ҳамин хел кунӣ мумкин ки начаспа. ва дар иҷа ки чӣ хеле ки гуфтам саҳари рӯза хонаи мо меҳмонои мо ҳеварам омадагия қатти тихтаракош намиҷа фаризам нав хестагия маҳваш кати ва омада амиҷа дар пешма шиштиян. чӣ хеле ки дида истодед аллакай ширбиринҷ тайёр шидай, хеле бамазза шид. хай ман намак ки хелеоша нишон надодам, фақат ҳамин барои санҷиш ки ҳама ширбиринҷа метавона начаспид. Худоро шукр, соз нағз. дӯстони азиз, дар иҷа бошед дар обед мо ош кардастам. чӣ хеле ки медонед дар тоҷики хумон зеби меҳмон ошай. айдинай ош накарда будам шона дига овқот кардам я ду овқот кардам. ана ки ҳозир обеда ош мекунам насиб боша. бо даҳами чиё ёра проверка кардастам, ҳамаша аяла проверка кардастам. сари чӣ хеле ки дидедаву ширбиринҷ пухтам. хушру агар ҳамин ширбиринҷа дар кадом каструле напази агар такша кофтам нагирӣ мечаспа, такша буковӣ намечаспа. анами сабаб соз будай инешам дина овқот карда будам, пушит карда будам овқота, хушру шида буд. ирӯз ина ирам ҳозир бикунем ки оша чӣ хел мебурад. ҳамин ошам ки хушру буромад тамом дига ё ягон проблема надорам. дӯстони азиз, яду кас гуфт ки ё безебанд, пилта безебай, безеб мешаванд, мечаспанд. ҳамун сабаб алахон шудам, барои ҳамун ҳамаша аяла проверка карда истам. мо қати фариза дар тавоқча мехарем. инами хел оши сафеда ки хушрӯагмон тайёр шуд. сафеди бад нест ё чӣ хел ки сафеди бад меояд дар видео. инами хел ба мо иштиёи таом, касе хурдаиста боша ба шумо ҳам иштиёи таом. инами хел дӯстои азиз, дег ганда набудааст. инами хел дӯстои азиз, дастархонамон баъди меҳмонҳо рафтан. ҳамаро ҷамъ мекунем, насиб бош озӣ. олуда полдора мешӯем, баъд берун мебироем. ёрдам мекунед нада? фаризам навай хуш хесте. ям хали инҷоро ҷамъ мекунем, насиб боша ба берун мерем. иқак мегардем бо меоем. ина хонаро ҳамаро ҷамъ кардем, тайёр шидем, меравем ба тамошо. берун иқагулят мекунем. дар инҷа боша видеоро ба поён мерасонем. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр дӯстони азиз. ва баъзеят пурсидед сония дар куҷо аст? сония дар хонаи дар қишлоқ буд омадагияи хона дар просто дӯст намедора бисёр видео кардан, барои мо видео намекунам. ша намехел дӯстои азиз, фарикам хонай, сония дар хонай. ва аз ҳаман миннатдорам ки моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. аз ҳаман миннатдор мешавам. видеои моро поделиться кунед ва фикрҳои худро нависед ки мо чӣ гуна влогҳо кунем. нависед, мо ҳатман ки хоҳиши ҳар яки шуморо иҷро мекунем.